Салом алейкум, ҳоҷи муҳтарам, устози азиз, ҳоҷи Мирзо. Мо аз нерӯгоҳи барқи обӣ Роғун аз шумо хоҳиш мекунем, ки бо саволи мо ҷавоб гардонед. Мо намоз мехонем, аммо мулло имоми мо нос мекашад, бе таҳорат намозро мехонад. Мо аз қафои ин хел мулло имом намоз хонем ё нахонем? Нахонем, додари азиз. Агар мулло имом то намоз сигареткашу носкаш бошад, шумо аз паси вай намоз нахонед, агар тақво дошта бошед, зеро ки вай яке аз бандаҳои гунаҳгор дар пеши Худо ҳаст. Ҳар як инсоне ки дар ҷони худаш ки Парвардигор дар Қуръон баён мекунад, ки ман барои шумо меҳрубонам, шумо ҳеҷ вақт бар зарари ҷони худтон кореро анҷом натиҳен, таъкидҳомон мекунад. Паёмбармон дар чандин ҳадисҳои муборак ин гуна инсонҳоро дар ҳадиси муборак мин ҳусн ҳатто кафо билмаръи исман ан юзаййиа ман якут, барои дар пеши Худо аз ҷумлаи шармандаҳо будан, аз ҷумлаи аҳли хиҷолат будан, аз ҷумлаи гунаҳгорҳо будан, барои ту бас аст, ки як сомониро ту дар роҳи нодуруст сарф кунӣ. Паёмбар мегӯяд як сомонӣ. Оё нос харидану сигарет кашидан, оё ин пул дар роҳи нодуруст намеравад? Барои нодуруст сарф кардану ту дар пешгоҳи Худованд оли гунаҳгорӣ. Куҷо оли ҷои кашиданаш? Ҳатто харида барои касе ҳадияти, ҳатто харида барои касе равон кунӣ, ту дар ҳамин гуноҳ ҳам шарикӣ. Барои ин аз паси ин гуна имомҳое ки ҳатто носа кашану таҳорат накунанд, боз аз пасшон шумо намоз нахонед, агар тақво дошта бошед. Шояд ки ҳамун нахондани шумо паси ҳамон яке Худо ай шарми шумо шида бас мекунад намоз, ҳамун носкашира, ки қавми ман аз пуштум бас карда истодааст. Аку ба хотири Худо бас накард, шояд ба хотири шумо бас кунад. Суфи Алайёр дар китоби маслак мегӯяд, ки агар дар ҷайби кадомит агар нос ё сигарет бошад, намози савоб надорад. Вале кашиданаш як тараф, ҳамроҳат бошад, намози савоб надорад. Бародари азиз, ба фоидаи ҷони худ монад. و شعار اسلام، حدیث پیامبر گرامی، لا ضرر و لا ضرار فی الاسلام. مسلمان کسی هست که پیامبر میگد که آدم ایماندار کسی هست که به کسی ضرر نمیرساند. یکم. دوم، چیزی که بر ضرر جان او باشد او را ترک میکند. این را میگن آدم مسلمان ایماندار. اوخی هم در اقتصاد، هم در اقتصاد، هم در پول، هم در درآمد ضرر دارد، هم در بدن ضرر دارد. بین دو طرف ضرر میرساند. ضرر دیگرش همین است که در خاندانت بچت، نبرات همه ناسکش و سیگارت کش میشوند. بچه ها را پول میتین، رو برای من ناس بخر. بچه ها را پول میتین، رو برای من سیگارت بخر. اختو را در کجا دلالت داری؟ یا در پیش فرزند ناس میکشی؟ بسیاری از شراب ها را من میدانم که بچه هاشون شراب نوشن به خاطر که پدرهاشون همین کارا که عادت کردن، فرزند فکر میکند این پدر من خیلی با عقل است. در تربیه خانه هم زلال دارد. برای این برادرای عزیز و گرامی، به کسی سخت نرسد. نوزکش بسیار بتمیز میشود، بعد بسیار بتمیز میشود. ولی ببینین همون ناس کیفیتش با در حاجتخانه در بیرون نیست. اینا میکشد، ناس هم میکشه و بعد در حاجتخانه میدراید، میشینه به حضور. خداشون میگن، خداشون میگن که کیفیتش با در داخل حاجتخانه میگن. برای همین برادرای عزیز از همین چیز دور باشین. از نه از پیامبرمان مانده است، نه از اصحاب پیامبر مانده است، این از دورای چینگیز است. بسیار دور باشین. اگر ملایمام در این کار باشد، دادرای عزیز، هیچ وقت شما از پسش نماز نخوانید.